агентии назорати маводи нашаовари тоҷикистон хабар дод ки ду шаҳрванди афғонистонро бо наздики 15 кило метамфетамин дастгир карданд. маркази матбуоти агентӣ гуфт кормандони он маълумоти оперативӣ гирифтанд ки як гурӯҳи қочоқбар ният дорад маводи нашъоварро аз ҳудуди ноҳияҳои назди сарҳадӣ ба даруни қаламрави тоҷикистон интиқол диҳад. барои ҷилавгирӣ намудан аз ин нияти нопок аз тарафи кормандони агентӣ қарор қабул карда шуд ки нашъаҷалобонро бо далели шаҳид дастгир намоянд. ҳамин тариқ санаи 7 ноябри соли 2021 ҳангоми гузаронидани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ дар шӯрои ҷайҳун панҷи поён дар ҳудуди деҳаи шоликорони ноҳияи ҷайҳуни вилояти хатлон аз ҷониби кормандони агентӣ ду нафар шаҳрвандони ҷумҳурии исломии афғонистон салоҳиддин валади боймад ва муҳаммадсахӣ валади холмуҳаммад зода ва истиқоматкунандагони вилояти қундуз вулусволии имом соҳиби ҷумҳурии исломии афғонистон бо гумони даст доштан дар қочоқи маводи нашъадор ба миқдори махсусан калон дастгир гардиданд. ҳангоми гуфтугӯи шахсӣ аз номбурдагон як адад халтаи полимерии рангаш сафед ки дар дохили он 15 адад зарфҳои пластмассӣ ва дар дохилашон бастаҳои селофанӣ бо маводҳои кристаллии рангаш сафед мавҷуд буданд бозёфт ва мусодира карда шуд. мутобиқи маълумоти шӯъбаи экспертизаи судии агентӣ маводҳои мусодирагардида 14 килограмму 850 грамм моддаи психотропии нави метамфетаминро ташкил дод. гуфта мешавад дар иттилоияи агентӣ бино ба фарзияи тафтишот шаҳрвандони афғонистон ин миқдор метамфетаминро аз рӯи маслиҳати пешакӣ бо як нафар шахси ба тафтишот номаълум шаҳрванди ҷумҳурии исломии афғонистон бо лақаби мавлавӣ ва тахаллуси ҳоҷимулло бо мақсади ба каси дигар додан оварданд. нисбат ба онҳо бар асоси моддаҳои 200 қисми 4 банди д 335 қисми 2 ва 289 қисми 3 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон оғоз гардида тафтишот идома дорад. метамфетамин яке аз намудҳои синтетикии маводи нашъадор буда он намуди тағйирдодашудаи амфетамин мебошад ки нисбат ба дигар маводҳои нашъаовар таъсираш қавитар ва зудтар дорад. тоҷикистон ки бо афғонистон манбаи асосии тавлиди ҳероин афюн ва ҳашиши дунё 1425 километр марзи муштарак дорад, дар солҳои охир ба як масири умдаи қочоқи маводи мухаддири афғонӣ табдил ёфтааст. як қисми аъзами ин маводи мухаддир аз ҷониби қочоқбарон бо истифода аз қаламрави ӯзбекистон ба бозорҳои сиёҳи шимоли сайёра асосан ба русия ва қазоқистон интиқол дода мешавад.